идомаи саргузашти хоҷа сарпараст қисми сеюм. ин зиндон чоҳест ки дар болои кӯҳ канда шуда, дарозтар аз рӯзи ошиқон ва тиратар аз шабҳои ҳиҷрон аст. ҳар касе ки ба ғазаби подшоҳони он вилоят гирифтор ояд, ба он чоҳ меандозанд. инак бо фармони ҳоким чанд кас омада маро мебардоранд ва пинҳонӣ аз мардум бурда ба он чоҳ меандозанд. бародаронам баъд аз ин аз ман осуда шуда баромада мераванд. аммо ин ҳайвони ҳақшинос дар сари чоҳ мехобад. ман бехабар аз он ки дар зиндон ҳастам, нисфи шаб ба ҳуш омадам ва худро дар ҷои торик ва бадбӯе ёфтам. худ ба худ гумон кардам ки ин гур аст, вале ҳаракат карда дидам ки он ҷо аз гур васеътар аст. боз ҳайронтар шудам, нолидам ва гиристам. ногаҳон овози ду нафар одам ба гӯшам расид. тарсидам, ларзидам. баъд аз он овози хӯрок хӯрдан ба гӯшам расид. аз ин ҳайратам боз ҳам зиёдтар шуда, атрофамро даст мекардам. ба ғайр аз устухонмайдаи пусида чизи дигаре набуд. воҳима кардам ва фарёдкунон пурсидам ки эй халқи худо, ман кистам ва шумо чӣ хел одамед? ин ҷо куҷост? он ду нафар аз саволи ман хандиданд. ин зиндони сулаймон аст ва мо бандӣ ҳастем, гуфт яке. гуфтам, набошад ман зинда будаам? гуфтанд, маълум аст ки зиндаӣ. чӣ шавад аз чизе ки мехӯред қадре ба ман ҳам диҳед? онҳо хандиданд, аммо ман боз ҳам талаб кардам ва ба ҷонашон расондам. онҳо ба ман суханони сахт гуфтанду таому шаробашонро хӯрда хоб карданд. ман аз беқувватӣ ва гуруснагӣ гирёну нолон мондам. охир 7 шабонарӯз дар дарё аз ҷон даст шуста, гирифтори мавҷҳои бераҳм шудан, ташнаву гурусна дар биёбон роҳ гаштан, аз дасти бародарон ва золимон ин қадар шатаву шалоқ хӯрдан ва то ба чӯбаи дар боло шудан осон нест. ман гоҳ бехуд мешудам ва гоҳ ба худ омада менолидам. ҳоло маро ба ҳоли худ гузоред ва аз саг шунавед. саг дар сари чоҳ мехобид. ними шаб мебинад ки касе як дастурхонча нон ва кӯзаи оберо ба ресмон баста ба чоҳ меандозад. баъд ресмонро холӣ кашида мегирад. он ҳайвони безабон маънои ин корро фаҳмида медонад ки ягон шиноси ин кас бояд дар чоҳ бошад. инак саг ҳам ба ҳамин қарор меояд ки вай ҳам бояд барои ман озуқа расонад. аввали рӯз саг ба шаҳр рафта, ба дари нонвойхонае меистад. ҳамин ки нонвой нони аввалро канда ба рӯи тахта мепартояд, саг ҷаҳида нонро мегирад ва мегурезад. бо санг ва бо чӯб мезананд, аммо саг нонро намепартояд. вай баъд аз оне ки аз нонвой халос мешавад, дар роҳ ба 100 саги дигар ҷангу ҷидол карда, нонро напартофта ба сари чоҳ мерасонад ва ба даруни чоҳ партофта, аз паси он ба даруни чоҳ нигоҳ карда ак-ак мекунад. ман дар таги чоҳ бечораву ноилоҷ нишаста будам ки аз боло чизе афтод ва баъд садои саг ба гӯшам расид. дарҳол атрофамро даст карда нонро ёфтам ва ба боло нигоҳ карда рӯшноии рӯзро дидам ки ба қадри ситорае метофт. аз ин қадар ба ҳол омада нонро хӯрдан гирифтам. баъд аз оне ки қадри нон хӯрдам, ташнагӣ ба ман ғалаба кард. аммо саги вафодор аз пайи ёфтани об афтода аз кӯҳ поён мефурояд ва ба деҳаи расида
дар канори он деҳа ба хонае медарояд. дар он ҷо кампире зиндагӣ мекардааст. он кампир аввали рӯз кӯзаҳояшро аз об пур карда, ба ҷои хунук чида монда, худаш ба сари чарх нишаста будааст, ки саг даромада ба паси кӯзаҳо меравад ва боз мегурезад. кампир чӯб гирифта ӯро ронданӣ мешавад, аммо саг ба пеши кӯзаҳо меравад. аз ҳаракати вай як кӯза меафтад ва ба кӯзаи дигар мерасад ва он ҳама кӯзаи сеюминро меафтонад. кампир дар қаҳр шуда сагро хуб мезанад, аммо саг нагурехта рӯяшро ба пои кампир мемолад ва лоба мекунад. ин ҳолро дида кампир раҳм мекунаду ба сафолпарчаи шикастагӣ дар назди ӯ об мегузорад. аммо саг ба об нигоҳ карда боз лобаву зорӣ мекунад ва аз бари кампир газида ӯро ба сӯи кӯҳ мекашад. инро дида кампир дар дили худ мегӯяд, ки саг ба сӯи кӯҳ бояд бачагон дошта бошад, ки барои онҳо об талаб мекунад. бинобар он кампир барои имтиҳон як кӯза об гирифта аз паси саг ба кӯҳ мебарояд. чун ба лаби чоҳ мерасад, саг домани ӯро гирифта бар сари чоҳ мекашад ва зорӣ мекунад. аз ин ҳол кампир мефаҳмад, ки дар ин чоҳ бояд касе бошад, ки саг барои вай об расондани аст. бинобар он кӯзаро монда ба поён меравад, ки ресмон биёрад. дар ин дам саг ӯро пайравӣ карда лобаву зорӣ мекунад. кампир ресмон оварда кӯзаро мебандад ва ба чоҳ мефурорад. дар ин дам саг ак-ак кард ва маро хабар дод. ман аз ҷо боло шуда кӯзаро гирифтам ва аз ресмон боз карда об нӯшидам. баъд аз он ба қадри кифоя нон хӯрда осуда шудам ва худро ба гӯшае кашида хоб кардам. ҳар рӯз ба ҳамин тариқ он ҳайвони безабон барои ман обу нон муҳайё мекард. якчанд рӯз баъд нонвой ҳам мебинад, ки саг ба ҳар ҳол нонро гирифта мегурезад. барои савоб дар вақти пайдо шудани саг ба ӯ нон мепартояд ва саг ҳам онро гирифта ба ман меорад. агар кампир дар роҳ ва ё дар сари чоҳ набошад, саг зуд ба хонаи ӯ рафта боз кӯзаҳояшро шикастанӣ мешавад. кампир ҳам зуд кӯзаи обро бардошта ҳар пагоҳ ба ман мерасонад. саг баъд аз маро таъмин кардан, худаш ҳам нони хушке ва устухоне ёфта хӯрда, вақти боқимондаашро дар сари чоҳ мегузаронид. ман 6 моҳи тамом дар ҳамон таги чоҳ мондам. аммо худатон инсоф диҳед, ки касе 6 моҳ дар таги чоҳи торик нишаста бошад, ба чӣ ҳол меафтад? фақат пӯсту устухонам боқӣ монда буду халос. як шаб аз ғаму ғусса гирьяву зорӣ карда хобам набурда нишаста будам, ки ногоҳ аз боло ресмоне дароз шуд ва овози мулоиме ба гӯшам расид, ки мегуфт: эй ғариби ҷафокаш, сари ресмонро ба миёни худ маҳкам банд ва сахт ба дастонат бигир, ки вақти аз чоҳи ғам баромаданат расид. ман ба дил гуфтам, ки бародаронам маро чанд гоҳ ба ин чоҳ партофта боз раҳм карданд ва ҳоло барои халосиам омода бошанд. хулоса ба ресмон часпидам ва аз шодӣ чун мурғ паридам. вақте ки боло баромадам, азбаски торик буд ва нури чашмам ҳам заиф шуда буд, шахси халоскорамро нашинохтам ва ӯ ҳам ба ман дуруст диққат накарда ва аҳволамро напурсид. вақте ки ресмонро аз миёнам кушод, гуфт: зудтар биё, ки ҷои истодан нест. ман аз паси ӯ давидам. то ба ҷое расидем, ки
ду сар асп ва яроқ ҳозир буд. Он шахс маро ба як асп шинонда худаш ба дигар нишаст ва чизе нагуфта ба як тараф тохтем. То охири шаб асп рондем. дар рӯшноӣ он ҷавонмардро дидам, ки хеле зебо ва хушрӯй аст ва сар то по мусаллаҳ аст. ӯ ҳам ба ман даст ба дандон газид. баъд шамшерро кашида ба сӯям тохт ва заданӣ шуд. ман худро аз асп ба хок партофта нолидам ва бо зорию таваллӯ гуфтам. аввал он ҳама меҳрубонӣ ва дар охир қасди ҷонситонӣ барои чист? ӯ гуфт: эй шум, ту кистӣ ва аз куҷо ба ман вохӯрдӣ? ман гуфтам: ғарибе мебошам, ки ҳиҷрон кашида ва заҳри даврон чашида истода будам. баъд аз ин он қадар зорӣ кардам, ки он ҷавонро ба гирья даровардам. дилаш мулоим шуда аз куштани ман даргузашт ва гуфт: эй фалакзада, савор шав, ки вақти сухан кардан нест. худ аспашро гарми рафтан сохт ва дигар ба ман напардохт. вале дар сар то сари роҳ дареғ мегуфт ва афсӯс мехӯрд, то ки дар нисфи рӯз аз асп пиёда шуд. маро ҳам фармуд, ки фуроям. баъд аз хурҷинҳоро аз болои аспҳо гирифтан, аспҳоро ба чаро сар дод ва худаш аслиҳаро аз бар дур карда ба рӯи сабза нишаст ва гуфт: эй фалакзада, акнун аҳволатро баён кун ва кӣ буданатро фаҳмон. ман ҳам тамоми саргузашти худро бе каму кост гуфта додам. саргузашти маро шунида ба ҳоли ман раҳмаш омад ва гуфт: акнун ба ман гӯш деҳ. ман духтари шоҳи ин вилоят ҳастам, ки сарҳади Вазиробод аст. дар ҳамин зиндоне, ки ту хоб мекардӣ, ҷавоне буд, Беҳрӯз ном дошт ва ӯ писари вазири падарам буд. як рӯз падарам фармон дода буд, ки амирзодагон дар майдони ҷилавхона бозиҳои сипоҳиёна ва гӯйбозӣ намоянд. инчунин рухсат дода буд, ки аҳли ҳарам ба боми қаср баромада он ҷашнро тамошо кунанд. бинобар он мо духтарон дар паси пардаи зарнигор нишаста будем ва аз ҳама ғамҳо раста ва дидаву дил ба тамошо баста будем. дар он ҷашн Беҳрӯз ба ҳама амирзодаҳо ғолиб омад. ӯ дар зебоӣ ва дилрабоӣ аз ҳама бартар буд. бинобар он дилам ба муҳаббати ӯ майл намуд ва муддате ғоибона ошиқи ӯ будам, то ин ки корам ба ҷону кардаам ба устухон расид. ба доя сирри диламро гуфтам ва 100 гуна инъом ваъда додам. ниҳоят ӯ мададгори ман шуд ва ба ҳар роҳе ки тавонист кӯшиш мекард он ҷавонро дар хилвати ман дарояд. ҷавон ҳам ҷамоли маро дида вола ва шайдои ман гардид. баъд аз ин чанд гоҳ мо аз ҳусну латофати ҳамдигар баҳравар будем. вай шабҳо ба хилвати ман меомад, то ин ки шабе ӯро посбонҳо дар атрофи ҳарам бо либос ва силоҳи хунрезӣ дастгир мекунанд ва аҳволро ба падарам мефаҳмонанд. падарам ҳарчанд ки мақсади ӯро надонист, бо вуҷуди он ӯро бо падараш ба куштан ҳукм фармуд. лекин баъд аз шафоати вазирон онҳоро ҳабс карданд. ҳоло 3 сол аст, ки онҳо дар ҳабсанд ва ман ҳамеша пинҳонӣ худам ба онҳо обу нон мебурдам. дишаб фикру андеша карда ба ҳамин қарор омадам, ки аспу аслиҳа гирифта ҷавонро аз чоҳ баркашам ва аз ин вилоят дур шавам. бо ҳамин қарор берун баромада асбоби сафар тайёр кардам. зару зевар гирифтам ва ба сари чоҳ рафтам. лекин бахти ӯ хуфта ва давлати ту бедор будааст.
хуб қисмат ҳамин будааст. духтар инро гуфту аз хурҷи нон мурғи бирён ва арақи бетмушк берун баровард. ба ман шарбат рехта дод. худаш нӯшид ва нону гӯшт хӯрдем. инчунин ба саг ҳам хӯрок дод. баъд дар сари чашма сари рӯи маро шуста, мӯй сар ва нохунҳоямро кӯтоҳ карда ва либосҳои нав пӯшонид. ман аз он касофат халос шуда нафаси роҳат кашидам ва боз ба асп савор шуда ба роҳ даромадем. баъд аз 2 моҳ ба шаҳре расидем, ки дар миёнаи фаранг буда номаш Вазиробод буд ва басе обод буд, ки дар таърифаш шоир гуфтааст: арӯси Исфаҳон баста нигораш, шуда шаҳри Ҳалаб оинадораш. мо дар он шаҳр ҷо гирифта истиқомат кардем. иттифоқо дар он шаҳр чанд нафар аҳли аҷам буданд, ки ҳама обрӯи эътибор доштанд. бо онҳо ҳамроҳ шудам ва тӯи никоҳ карда он дилбарро ба худ зан кардам. баъд аз он сандуқчаи ҷавоҳири он нодирро дастмояи худ намуда дукони ҷавоҳирфурӯшие кушодам. то 3 сол дар он диёр бароҳат зиндагӣ кардам. дар ин муддат дар байни бузургон ва аъён машҳур шудам ва баъзе савдогаронро дар таҳти фармони худ даровардам ва ба ҳама сарварӣ мекардам. рӯз ба рӯз аҳволам дар тараққӣ ва молам дар зиёдшавӣ буд. зиндагиам бисёр нағз буд. бо он дилбари нозанин айши тамом доштам. як рӯз аз майдони шаҳр мегузаштам, ки мардумро ҷамъшуда дидам. наздик рафта нигоҳ кардам ва сабаб пурсидам. гуфтанд, ки 2 нафар аҷамиро барои он ки дуздӣ ва хуни ноҳақ кардаанд ҷазо медиҳанд. ин хабарро шунида рӯзҳои аз сар гузарондаи худам ба ёдам расид. бинобар он ба ҳаяҷон омадам ва пеш рафта дидам, ки 2 бародари худамро ба хории тамом, пову сари шикаста, дасти баста ва тани хаста ба рӯи замин мекашонанд. ин ҳолро дида дилам пурхун шуд. тоқат накарда давидам ва 1 мушт динорро ба сардори мулозимони ҳоким дода илтимос кардам, ки қасоси онҳоро андак дер мононанд. вай қабул кард. ман давида ба хонаи ҳоким рафтам ва шафоати бародаронамро талабидам. барои ин 1 дона ёқути қиматбаҳо ба ӯ тақдим кардам. ҳоким гуфт: ба бародарони ту якчанд кас даъвогар ҳастанд. акнун лозим аст, ки даъвогаронро бо зар фирефта кунӣ, то ки онҳо аз баҳри даъвояшон гузаранд. пас ба савобдиди ҳокими муддаиёнро талабидам ва 500 туман дода бародаронамро халос кардам. ба ҳаммом фиристодам ва аз он ҷо ба хона бурдам. ин дафъа занамро ба онҳо нишон надодам. худам дар хизматашон камар бастам. ба инҳо сару либос карда дода тарбия кардам. то 1 сол дар хизмати инҳо ба хушӣ гузаронидам. баъд аз 1 сол рӯзе занам аз ҳамом баргашта беихтиёр аз дари берун чашмбандашро аз рӯ мегирад. иттифоқо чашми бародари хурдиам ба рӯи занам меафтад ва ошиқи ӯ мешавад. муддате дар оташи ҳиҷрон мегузаронад, то ин ки ба куштани ман қарор медиҳад ва дар ин бора ба бародари бузург дар хилват маслиҳат карда чунин қарор медиҳанд, ки бояд сафар кунанд ва дар ягон биёбон кори маро ба анҷом расонанд. онҳо дар фикри куштани ман буданд, аммо ман хурсанд ва хушнудӣ мекардам, ки бародаронам аз он феълу атвори худ баргашта одам шудаанд. як шаб дар вақти суҳбат бародари бузургам ёди ватан кард. бародари хурдиам оҳ кашид. шаби дигар
бародари хурдам аз хубии аҷам ҳикояте кард ва бародари бузургам гириста сар дод. ман аз фикру андешаи бади онҳо бехабар гуфтам ки эй бародарон, агар шумо дар ёди ватан бошед, ман ҳам дар орзуи он ҳастам. бинобар он ғам нахӯред ки дар ҳамин зудӣ меравем. чун ба хилват рафтам, ин ҳикоятро ба он хуршедталъат гуфтам. вай ҳам қабул кард. баъд барои хотири инҳо дар андак муддат тараддуди сафарро карда ба роҳ даромадем. савдогарони бисёре бо мо ҳамсафар шуданд ва маро сардори кофила қарор доданд. як моҳ бе ҳеҷ як воқеа роҳ гаштем. шабе дар як манзил нишаста будем ки яке аз бародаронам гуфт: агар фардо дар ин манзил истиқомат кунем, беҳтар аст, зеро ки сайри хуше мекардем. ман гуфтам: чӣ гуна сайр? ӯ гуфт: мо як бор ба ин маҳал омада будем. 2-3 рӯз тамошо кардем. дар ин ҷо чаманзор ва сарчашмаҳои пургулу лола бисёр аст. тақрибан дар як фарсах дуртар аз ин ҷо рудхонаи азиме ҳаст ки обаш монанди зулол соф аст. гуфтам: агар майли шумо дар истодан бошад, фардо ҳаракат нахоҳем кард. ба қофила фармон дода шуд ки фардо накучад ва фармудам ки барои чошт таоме муҳайё намоянд. рӯзи дигар ҳанӯз равшан нашуда бародаронам бархостанд ва ба рафтан тайёр шуданд ва маро ҳам ҷиғ заданд. ман ҳам либос пӯшида ба наздашон баромадам ва аспа талабидам. гуфтам: асп чӣ лозим? сайри гулшан пиёда хуб аст. ба ҳар ҳол 1-2 нафар ғуломро ҳамроҳ гирифта ба онҳо қалёну қаҳва ва нон бардоранданд ва чанд чӯба тир гирифта ба роҳ баромадем. дар роҳ бозикунон, тирандозикунон мерафтем. дар он ҷо ин саг ҳам мувофиқи одаташ ба ман ҳамроҳ буд. баъд аз андак роҳ рафтан, бародаронам яке аз ғуломҳоро бо баҳонае ба корвон фиристонд. баъд аз камтар роҳ гаштан, ғуломи дуюминро аз паси ӯ фиристоданд. маро бо забонбозӣ гирифта мебурданд, аммо ҳарчанд ки пештар мерафтем, на сабзае дидем ва на ба сарчашмае расидем, то ин ки як фарсах, яъне 8 километр зиёдтар роҳ гаштем. дар он дам ман тиру камонро монда ба қазои ҳоҷат нишастам. азбаски бародаронам ба мақсади куштани ман буданд, ҳарду ҳам дар зери либос теғи пинҳонӣ доштанд. онҳо нишастани маро дида ҳарду ҳам ба шамшери бараҳна ба сари ман тохтанд ва ба ман теғ андохтанд. ман аз пеш сояи шамшерро дида ба пас гаштам. дар ин дам бародари калонам шамшерро ба сарам зад ки баногӯшамро бурида гузашт. ман то ба он ки мегуфтам: эй золим, чаро ин тавр мекунӣ, они дигар ба китфам як зарба фуровард ки чапа шуда афтодам. ин ду бераҳм ва сангдил ба пушт ва паҳлӯи ман захми бисёр заданд. дар ин дам саг худро ба болои онҳо мепартояд, аммо ин сагро ҳам захмдор мекунанд. баъд баъзе ҷои бадани худро хуншо карда давон ба корвон мераванд ва мегӯянд ки дуздҳо ба мо ҳуҷум карданд, зуд гурезед ки аз паси мо омада истодаанд. корвониён ин хабарро шунида куч мекунанд. он дилбари якто, яъне ҳамсари ман, азбаски корҳои пештараи бародаронамро шунида буданд ва медонист худро бо ханҷар зада мекушад.